салому дуруд бинандагони гиромии аззотиvи имрӯз чршанбе 1 сентябр аст дар студия бо шумо ҳастам фирӯзиҳаи дар барномаи хабари имрӯз чунин мавзӯъро дорем инак таваҷҷӯҳ кунед ғайб задани роҳпуливу нонпулии донишҷӯён бистсоли зиндон барои қатли бародар ошкор шудани сабаби ҷангҳои муҳоҷирон гурӯҳе аз донишҷӯёни донишгоҳи славянии русияву тоҷикистон аз беадолатие ки нисбати онҳо дар маршировка сурат гирифтааст шикоят мекунанд ба навиштаи ин донишҷӯён ки шикоятномаашон дар гурӯҳи фейсбуки мо тоҷикистониён нашр шудааст ҳадди аққал шароити хубе набуд ки дар ин гармӣ маршировка карданд ва дар офтоб истоданд таҳаммулпазир бошад дар идома онҳо аз ин шикоят мекунанд ки ҳатто барояшон оби нӯшиданӣ надоданд дар ҳоле ки донишҷӯёни донишгоҳҳои миллӣ омӯзгорӣ ва кишоварзӣ бо об ва хӯрок таъмин буданд ҳатто донишҷӯёни дигар донишгоҳҳо ба шароити бади донишҷӯёни донишгоҳи славянӣ хандидаанд як шикояти дигари донишҷӯёни донишгоҳи славянии русияву тоҷикистон ин аст ки ба онҳо ба ҷои с0-ч00 сомонӣ ваъдагӣ 10 сомон доданд донишҷӯёни ин донишгоҳ менависанд ки барои ду моҳ ба марширофкар рафтану масрафи роҳ ба онҳо рӯзи с август танҳо сад сомонӣ доданд он ҳам баъд аз шикояти пайдарпайяшон дар ҳоле ки донишҷӯёни донишгоҳҳои миллӣ омӯзгорӣ кишоварзӣ ва тарбияи ҷисмонӣ ч0д сомонӣ гирифтанд ин донишҷӯён мегӯянд мо аз дигарон чӣ фарқ дорем фарқи мо дар ин аст ки мо донишҷӯёни донишгоҳи миллӣ нестем оё кори мо сад сомон арзиш дошт мо бояд чӣ кор кунем шукр гӯем ташаккур чӣ шумо ҳатто тасаввур карда наметавонед ки чӣ қадар саломатӣ дар ин маршировкаҳо хароб шудааст чӣ қадар дарди саррҳо аз сабаби дартаги офтоб истодан чӣ қадар дилбеҳузурӣ оё мо ба ҳамаи ин сазоворем оё касе ҳақ дорад ки бо мо чунин рафтор кунад ки моро мешунавад агар мо инро нагӯем кӣ хоҳад гуфт баздотивӣ муяссар нашуд ки бо масъулини донишгоҳи славянии русияву тоҷикистон ҳамсуҳбат шавад ва назари онҳоро бигирад дар қабулгоҳи ректор ба мо гуфтанд ки ректор дар ҷои корияш ҳузур надорад ҳамчунин гуфтанд ки масъулияти маршировка дар донишгоҳи словянӣ ба проректори тарбиявӣ вогузор шудааст дар қабулгоҳи проректор дар суҳбат ба азотивӣ гуфтанд ки проректор оид ба тарбия дар ҷаласа қарор дорад ва ҳангоми тамосҳои пай дар пай касе нахост дар ин донишгоҳ бо мо суҳбат кунад ва асли воқеаро шарҳ диҳад ҳамасола бахшида ба ҷашнҳои давлатӣ дар тоҷикистон маршировка бо иштироки донишҷӯён баргузор мегардад садҳо донишҷӯёни донишгоҳҳои душанбе ва мактабҳои миёна низ сори нави таҳсилро дар маршировка оғоз мекунанд имсол ба муносибати таҷлил аз сисолагии истиқлолияти давлатии тоҷикистон ки қарор аст рӯзи нуҳи сентябр баргузор шавад садҳо донишҷӯ ва муҳассилини мактабҳои миёна омодагӣ мебинанд чанд нафар аз иштирокчиёни ин маршировка дар суҳбат ба мо гуфтанд ки интихоби онҳо аз ҷониби раҳбарияти донишгоҳҳо сурат гирифта ҷалби онҳо ба роҳпаймоӣ маҷбурӣ будааст ҳамзамон корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ иддао доранд ки дар асл маблағ барои роҳгирои донишҷӯёни донишгоҳи славянӣ ҷудо шудааст вале чун раёсати донишгоҳ фасод задааст пули донишҷӯёнро надоданд گفتم شاید حدودی حدود 200 نفر از دانشجویان دانشگاه اسلاویانی روسیه و تاریکستان به این مارشیروفکا جلب شدند اگر این عدد درست باشد پس هنگامی تقسیم راهپولی با دانشجویان حدود 60 هزار سومانی غیب زده است با این وجود هنوز معلوم نیست که اگنتی ضد فساد تحقیق این قضیه را آغاز کرده است یا نه سودیالی تاجیکستان یک ساکین نوحیه رودکی را با ایتیامی قتلی برادرش ба бист соли зиндон маҳкум кард прокуратураи генералии тоҷикистон хабар медиҳад ки субҳи бстафи апрели соли дуазбк шаҳрванд биглюнов барои аз хона рондани падар бародараш рамазон биглюновро бо даҳ зарби корт ба қатл расонидааст дар шарҳи ин ҳодиса омадааст ки бш апрели соли дуау бк рамазон биглюнов падарашро барои нӯшидани нӯшокии спиртӣ ҷанҷол намуда аз хона рондааст баъд аз он падар телефонӣ ба писари калониаш шикоят карда аз қазия аз хона ронда шудани ӯро огоҳ кардааст биглюневи калони субҳи бистуҳафтуи апрел ба хонаашон рафта дар вақти хоб бародарашро даҳкор зада куштааст ба иттилои манбаъ бо ҳукми коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди олии ҷумҳурии тоҷикистон аз бсту августи соли дуазрбк судшаванда биглюнов бо моддаи яксад чори қисми дуи бандҳои веи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон гунаҳгор доништа шуда бо ӯ ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати бист сол бо адо кардани ҷазо дар колонияи ислоҳии низоми сахт таъин карда шудааст назари маҳкумшуда ва ё адвокати он вуҷуд надорад талошҳои мо низ барои пайдо кардани назари маҳкумшуда ооната надодааст раҳбари федератсияи муҳоҷирони русия вадим каженов сабабҳои задухӯрдҳои муҳоҷирон дар москавро шарҳ дода гуфт муноқишаҳо байни муҳоҷирони меҳнатӣ бинобар шиддати кор ва мушкилоти равонӣ ба вуҷуд меоянд ӯ дар ин бора як сентябр дар канали телеграми радиои гаварид москва суханронӣ карда иттилоъ дод каженов дар идомаи суханрониаш афзуд муҳоҷирон ба мушкили зиёд рӯбару ҳастанд ки шароити вазнинии кор ҳавои гарм ва мушкилоти сафар ба хона низ таъсир мерасонад иллати дигараш ин аст ки сарҳадҳои мо ҳоло ҳам бастаанд одам наметавонад берун равад чиптае ки арзишаш нӯҳ ҳазор рубл аст ҳоло аз чил то ҳафтод ҳазор рубл аст он ҳам парвози яктарафа ва танҳо барои ба хона парвоз кардану дидани хешовандон ин нархҳо хеле гарон аст инчунин вай мегӯяд аз сабаби он ки шумораи муҳоҷирон кам шуда ба соҳо нерӯи корӣ намерасад ва муҳоҷироне ки мондан ҳаҷми корашон зиёд аст онҳо аз меъёр зиёдтар кор мекунанд ки ин ба саломатӣ ва ба равони онҳо таъсир мерасонад рӯзҳои ахир дар расонаҳои русӣ занозаниҳои гурӯҳи муҳоҷирон дар москав ва дигар минтақаҳои ин кишвар хеле зиёд гузориш мешавад ки мақомот онро ҳамчун як фоҷиа унвон мекунанд дар навбати худ шаҳрдори москав сергей сабянин дар вебсайти худаш гуфта буд ки тақрибан дус0 муҳоҷир бо сабабҳои вайрон кардани қоидаҳои будубошт ва тартиботи ҷамъиятӣ аз пойтахт ихроҷ шуда ба ҳабда ним ҳазор нафари дигар вуруд ба русия من کرده شده است. بینندگانی عزیز در اینجا برنامه خبری امروز به پایان رسید. خبر و گزارش های بیشتر را میتوانید از سمانه ما از دن نقطه تیوی و کانال تلگرامی از تیوی پیگیری کنید. خیر تا برنامه دیگر خدا نگهدار.